ҳаматон салом алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали Taj Авто қарор доред. Бародор, имрӯз шуморо аз нарху намои мошинбозори Хуҷанд бохабар месозем. Ба канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш насозед. Рафтем. Ина маълумот бародаро, Opel Hatchback. Солаш 92, мотораш 1.6. Переход кардиги бародаро 97 ба соли 97 ба. Маълумот мошина абзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. Вақти балон диск нав бародаро. Салони мошин бародаро. Маълумот. Коробка механика, пробегаш 369,000. Салон лата хеч холи 3D каштиги бародаро. Ҳолати салони мошин бародаро. Каталогош сиёҳ будааст. ҳолати қафои мошин бародаро. Мошин газ бензин дора бародаро. Техосмотраш ая? На. Техосмотр утилизация солона. Нарха боша бародаро 38000 сомон мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот 92 791 33. Ина бародаро, агар ки мошин махкум шуд, ба ин номеро занг мезанед, бо камтар мошин савдо мешавад. Маълумот. Ина бародаро, маълумот Kia Sportage. Соли 2016, мотори 2 4 VD бародаро. Маълумот ҳолати балон диск на бародаро, мошин вагони. Без ключои дасту дута дараш. ҳолати салони мошин 4 электропакет, мультиру, коробка автомат, салоно кожа, люк надоро бародаро. ҳолати қафои мошин бародарҷони мо. Мошин сарсоб бародаро. ҳуҷҷатош 1 сол даст бародаро. Нархаш 160 160,000 сомон мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон 92 021 22 22. Агар ки мошин махкум шуд бародаро, ба ин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Ина бародаро маълумот BMW семёрка. Соли 2015, мотори 4 дизел бародаро. Маълумот мошина абзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. ҳолатҳои балон диск на бародаро, мошин вагони бародаро. Мошин вагони. Дарай маҳкам даст бародаро, аз замин оина сиём мекунем, нигоҳ кунед. Коробка вариатор 4 электропакет, мультиру. Так, старт-стоп дорад, салоно кожа бародаро. ҳолати қафои мошин бародаро. Комплектация X-Trail. Маълумот ҳолати салони мошин. Нархаш чанд пул ако? Ако, нархаш чанд пул? Нарха боша бародаро 250,000 сомон мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот 92 74 99 99. WhatsApp-ам дора бародаро, дар ҳамин номер ҳатман занг занед. Маълумот. Бародаро, маълумот BMW X5. Соли 2015, мотори 5 дизел бародаро. Ин пакет. Ҳолати балон диск нав бародаро.
این менамон бардоро келташ дарчи бидаст коробка вариатор бардоро ин ҳолати қафои мошин бардоро салонаш инҷа нишон метиҳам бардоро салонаш нарха шампули не нарха бардоро 420 000 сом мошин боз савдо мешавад 92 74 99 99 ватсапам дора бардоро агар ки маъқул шуд я маълумот дар ватсапашонам нависед мешавад ина бардоро маълумот Hyundai Tucson мошин вагон бардоро соли 2014 мотори 2 дизел бардоро маълумот мошина обзор мекунем хушро нигоҳ кунед оти баллон диск бардоро нав дута дараш без ключовой дасту бардоро 4 литр пакет یادآور میشیم که مکتب نوبنیاد یعنی که مؤسسه تأسیسات عمومی عمومی رقم 19 که مولتیرو مورد استفاده قرار گرفت 140,000 пробег коробка автомат салонот ҳожа бардоро салони қафои мошин старт-стоп нарха чанд пул ко нарха бошад бардоро 135,000 сом мошин боз савдо мешавад рақами телефон барои маълумот 92 021 22 22 агар ки мошин маъқул шуд бардоро ба ҳамин номро занг мезанед мошин савдо мешавад